салом дӯстон, шумо дар канали программ TG қарор доред. хуш омадед ба канали ман дар ин видео мехоҳам бар шумо фаҳмонам ки чӣ тавр Windows 10-ро заводскои настройки занед, яъне ки компютера вақте чӣ хеле ки мехаред ҳамахелаш кунед. агар компютератон сус кор кунад ё ин ки шах шавад, бисёри компютерҳо вақте ки интернет пайваст мекунем шах мешавад, ё вақте ки Wi-Fi сар мекунем шах мешавад, кор намекунад. компютери ман алахусус компютери худам вақте ки Windows Wi-Fi пайваст мекардам вообще кор бромдагӣ буд, кор намекард. баъди заводскои настройки задан анчи беҳтар шуд, ҳаме проблемаҳош қариб гум шуданд. хуб, барои хотири ин медроем ба настройки, яъне параметри компютер, пуск настройки дар ин ҷаҳае ки обновлении безопасности, обновлении Windows. медроем ба обновлении безопасности. дар обновлении безопасности медроем восстановление ин ҷаҳае ки дута пункташай. восстановление вернут компютер в исходное состояние ва освободен вариант загрузки. асосан мо якумша интихоб мекунем. мана якумша интихоб мекунем начат. вақте якумша интихоб кардем, яъне ки вернут компютер в исходное состояние, начатша пахш кардем кнопкая. дар инҷа дута пункт мебирояд. пункти якумаш сохранить мои файли, дуюмаш удалить все. агар сохранить мои файли интихоб кунед, ҳама программаҳо ва файлҳои лични файлҳои шахситон сохранить мешаванд, удалит намешаванд. агар удалит все пахш кунед, на танҳо программаҳотон, балки ҳуҷҷатҳои шахситонам, сурат, видео, документ и чиёрам удалит мешаванд, дар компютератон ҳеҷ чӣ намемонад. хуб, ман интихоб мекунам сохранить мои файл. хуб, баъд ин мебарояд готов к возвращению данного ПК к заводской настройки. ина тугмаи заводскоя пахш мекунем. хуб, баъди тугмаи заводскоя пахш кардем, мебарояд процесс установкиш мебарояд. ҳамин нигоҳ кунед, 7% ки 100% ки шуд, бозам тугмаи автоматика пахш намекунед, мемонед загрузка шавад. компютер ба таври автоматик худаш перезагрузка мешавад. камтар вақта бисёр мегирад, фақат тоқат карда ждат мекунед ки ҳамин корш карда шавад. мана чӣ хеле ки дистодед ба таври автоматик перезагрузка шуда аст. атминид намезанед, ягон кора компютерам накушед, тоқат карда истед ки ҳамин компютер кори худаш карда шавад. мана аввале ки вай мешавад, аввале ки перезагрузка мешавад, экрани компютер монам ҳаҷмаш хурдай, ин ба таври автоматик вай мекунад. барои хотири туғри кардан параметр экран медроем. та параметр экран ҷанда уже разрешение экрана мегирем 1920 ба 1080 мемонем, сохранить пахш мекунем. хуб, ин ҷанда меброяд рӯйхати приложение ки ҳангоми заводскои настройки задан удалит кард худи Windows ба таври автоматик. мана мекушоемаш, чиё удалит шудагия. мана рӯйхати ҳамин программаҳоро ҳангоми заводскои настройки задан удалит кард худи компютер ба таври автоматик. но лекин анҷомҳое ки лични файлҳомон истодагиянд дар диски D. мана диски S удалит шудагия, медроем диски D. ман ин файл ремонт ка худам сохта мондам, барои мисол сохта мондам ки удалит мешавад ё ки не. мана чӣ хеле дистоя удалит нашуд. хуб бародаро, ин буд тарзи заводскои настройки задани Windows 10. ман дар дарси оянда худо хоҳад Windows 7.8 нишон медиҳам ки чӣ гуна заводскои настройки мезанем. хуб бародаро, агар ин видео ба шумо мақбул шуда бошад, дар зери ҳамин видео лайк монед, ба канали мо подписатсия кунед. дастгирии шумо боиси пешравии мо мегардад. хайр, то видеоҳои оянда.